бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 220 иншоот ба нақша гирифта шуда, марҳила ба марҳила ба истифода дода мешавад. имрӯз бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав дар ҳамаи ҷамоати деҳоту шаҳрак як зумра иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. дар ҷамоати деҳоти чуст аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Умар Салоҳиддинов як маркази савдо, нуқтаи хизматрасонӣ, нонмойхона, сартарошхона, мағоза ва сехи дӯзандагӣ ба истифода дода шуд. дар ҷамоати деҳоти Истиқлол низ як маркази савдо, чойхона, ошхона, сартарошхона, дорухона, сехи дӯзандагӣ, кошонаи ҳусн ва сардхона бо ғунҷоиши 100 тонна меваю сабзавот ки аз тарафи соҳибкорон Тоҷиддин Саидов ва Дилшод Холов сохта шудааст, бо иштироки намояндагон ва кормандони касбу кори гуногун мавриди истифода қарор гирифт. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти ба номи Акрам Ҳасанови ноҳияи шаҳри нав аз ҷониби соҳибкорон Неъмат Меликмуродов ва Мансур Тошев як сехи дӯзандагӣ ва ҳунармандӣ, маркази омӯзиши забонҳо, сардхона бо ғунҷоиши 500 тонна меваю сабзавот ва мағозаи фурӯши масолеҳи сохтмонӣ ба истифода супорида шуд. зимни бозид намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти маҳал зикр карданд ки амалӣ гардидани чунин тадбирҳои созандаю ободкорона аз он гувоҳӣ медиҳад ки мардуми шарафманд, хусусан соҳибкорони ватандӯсти минтақа, ташаббусҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷиҳати саҳмгузорӣ дар ободии маҳал ва муҳайё намудани шароити созгор баҳри ҳамватанон дастгирӣ менамоянд. инчунин дар ҷамоатҳои деҳотӣ ба номи Мирзо Турсунзода ва Сабо марказҳои савдо ва нуқтаи шустушӯи мошинҳо аз ҷониби соҳибкорон Исмат Олимов ва Саидтой Ахмедова сохта ба истифода дода шуд. бояд зикр кард ки дар ҳамаи 9 ҷамоати деҳоти шаҳраки ноҳияи шаҳрнав ки иншоотҳои таъиноти гуногун ба истифода дода шуд, наздик ба 100 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ таъмин мегарданд. намояндагон қайд намуданд ки тибқи амри президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ дар ноҳияи шаҳри нав нақша чорабиниҳо таҳия гардида барои амалӣ намудани онҳо тадбирҳои мушаххас андешида мешавад. ҳамин тавр сокинони ноҳияи шаҳри нав нақша доранд ки ҷашни миллии мамлакатро бо омодагии ҳаматарафа ва дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд.